شاو این همان یا توجیکو یا توجیکستانی اشتگی مجدد کدسته фурудгоҳи Дубай шоми 5 март беш аз 50 шаҳрванди дармондаи Тоҷикистон тариқи ширкати Fly Dubai ба Тоҷикистон баргаштанд. ин гурӯҳи шаҳрвандон пас аз ҳамлаи Амрико ва Исроил ба Эрон дар Дубай дармонданд, чун парвозҳо қатъ шуда буд. вебсайти фурудгоҳи Душанбе нишон дод, ки ин ҳавопаймо соати 5 субҳи 6 март расидааст. парвозҳо рӯзи 28 феврал ва баъди он қатъ шуд, ки Амрико ва Исроил амалиёти низомиро зидди Эрон оғоз карданд. Эрон дар посух ба пойгоҳҳои низомии Амрико дар Ховари Миёна аз ҷумла Имороти Муттаҳидаи Араб ҳамла кард. мақомоти ин кишварҳо эълон карданд, ки то оғози парвозҳои нав ба шаҳрвандони дармонда хӯроки бепул ва ҷойи хоб медиҳанд, аммо баъзе аз шаҳрвандон мегӯянд пулҳояшон тамом шуда буд, вале дар меҳмонхонаҳо онҳоро ройгон ҷой надоданд. як тан аз мусофирони тоҷик гуфт сафорати Тоҷикистон барояшон 500 дирҳам пули меҳмонхонаро пардохт кардааст. қаблан баъзе мусофирони тоҷик гуфта буданд, ки ба фарқ аз Дубай дар меҳмонхонаҳои Абузаби ройгон истоданд, вале харҷи рӯзонаашон низ зиёд аст. бо гузашти як ҳафта аз ҷанг кишварҳои Ховари Миёна ба таври маҳдуд ба ширкатҳои ҳавопаймоӣ иҷозаи парвоз доданд. мақомоти тоҷик мегӯянд ҳанӯз гурӯҳи дигаре дар Имороти Муттаҳидаи Араб қарор доранд ва онҳо тасмим доранд, ки бо парвози чартерӣ онҳоро ба ватан баргардонанд.